мо ва умуман мусалмонони ҷаҳон иди рамазонро таҷлил намудем. Дар ин бора мо барвақттар мехостем ба шумоҳо бигӯем, вале бинобар сабаби корҳои техникӣ барномаи комментшо дар он ҳафта пахш нашуд. Чанд сол пеш дар ин гуна рӯзҳо наворе дар шабакаҳои иҷтимоӣ чарх мезад ки як кӯдаке бо 2 халта меояду сабабашро ҳам мегӯяд ки чаро ин тавр аст. Ай тутоно. Ох додарат ку. имсол бошад аз афташ харитаи хонаҳои мегаштагӣ васеъ шудасту дар як халта ҳадияҳо намеғунҷанд. Барои ин мардум гузинаи дигареро пешниҳод карданд. ҳоло ман ба шумо як наворе пешниҳод мекунам ки аниқ ба худ мегӯяд ки хонаи ин нафар куҷо бошад, то мо ҳам эдгардак равем. У нас телефоны, друзья, сегодня 13-й прошка мальчику, 13-й про Макс девочки. Не верите? Нет. А ну, откуда?